Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азизу меҳрубон, мо умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи Аллоҳ созем, хубем. Мо буромадан дар ҳавомон афтобӣ буд, накем яку якбора яку якбора ҳаво абр шид. Оли борон гуфтагиан. Мо якҷоя қити гудако, қити неми дута тайёр шудем, неми ҷан хӯрда ҷан хӯрда рафтестиян. Фаберлик рафтестем. Боромона гирифтанӣ. Ҳами қами Фариза ки ма гандае ки гап намегирад. Беҳад хулигана. Рафтестем, боромоно мегирем, меёрем. Скидкаи беҳад калон шудагиай, дӯстони азиз. Кадомет ки мехоҳед бор харидорӣ кардан, ба скидкаи худмон равон мекунем. Марҳамат, дар номерои болои экран буда бинависед. Давоми влог да зодрӯзи Фаризаро мемонум, тамошо кунед. Чӣ? Инами футболкаша ай Фаберле гирифтагием. Уна футболки Фаризаро қати юбкаша ай Фаберле гирифтагием. Бениҳоят хуб ами чи либосҳоштам скидка рафтеса, скидкаи калон тоқа 3 рӯз. Барои мо успеть кунед. Ина хулиганкара қапидем. Чӣ да медавӣ мегу, мега давидана нағз мебинам. Борон назанатону соз. Ки борон бизана тар мешем. Намехелха. Гуфти гапҳои худум та дури Фаберлика расидем, борон зад. И қагистаде. Ҳозирам задеста кам кам ки на ҳаво ҳуй шид. Мо рафтестем. Ё гуфтам намерем да автобус. Пиёда пиёда мерем. Гулят када. Не хеле камтарак борон зад. Дӯстони азизу меҳрубон, мо дар хона расидем. Ина харидима. Ҳамин маҳсулотҳо ҳозир скидкаи хушрӯ рафтеста. Ма ира 2 ҳафта шид заказ кардагим, нав рафтем овардем. Ҳозир мумкин мегӯяд ки дар хона шишта чӣ хел. Ма метонистум ки курьер то хонаро доставка кунем, некем барои кӯдако кати як бор буромада рафта гирифтанда, барои ҳамун мо пункт выдачи мекунем фақат. Ина ми заказое ки барои хонаи ма дар кораи, ҳар каталог ки ма заказ мекунам, ина заказ кардагиум порошок, якта заказ кардам, боз бениҳоят скидкаи хушрӯ рафтеста да порошок. Баъд не средства, баъд хушбӯйкунанда барои олидашӯӣ, ванна, хай туалет, пятновыводитель, жидкое мыло, баъд дезодорант. Дезодорантош бениҳоят хуб буда. Инамиш якта гирифта будем, тамом шид, бо дута гирифтем идаф. Инами хел хай, дӯстони азиз, то охири влог бо мо бошед, ҳатман ки пушаймон намешавед. Имрӯз день рождения чӯҷаи май. Ира ай чӯҷагӣ дар зайчикӣ гузарондем. И зайчикай. Зайчики мо 5 сола мешавад. Намихел. Желание загадать кувку. Худ ба худ желание загадать кувку. Уф как. Ура! Алла, молодец! С днем рождения! Ай саҳара, ай сатои 6 хестагиай. Ма 5 сола шидум гуфта шиштагиай. Намихели аку 5 сола шидай. И бо то падарочкиша намегирифтай, 5 сола намешидай. Намихели хай. Тортаки. Пуфакоро дам кардем, қити Элиф. И як сол шид, и як сол шид планшет гуфтестай. И ду планшет гирифтагӣ будем, чанд рӯз шид омадагиай. Некем иро мо гуфта будем ки ҳоли планшету нарасида. Куя ҳуйку бибинем планшета. Ёрдам те. О, чанд қи будай? И фақат ай чанд қишид планшети розовый. Ду планшети Элифа ишканондагиай не ки ида нав зарядмонаку. Инам хеле хеле планшет. Samsung Galaxy Tab A8. Инам хеле хеле. Чӣ хел да? Ой, чехолшам меояд. Чехол книжка. Ҳамин пагай меояд заказ кардем. Инам хеле. Биё хай торта бубур. Ё ки шодӣ ту торта намебурӣ. Торт бурисе чуҷа. Чуҷа чанд сола шиди аку? Аку шиди 5 сола? Бес бес. Ту наметавонӣ чуҷа озӣ. Хеле каҷал не охи не хеле. Треугольник. Треугольник не охи. Охол бубур ҳама диятӣ? Ой ой ой. Ол бес, подожди. Бейна папа помогает кадестай ку? Инами хел хай торт бурӣ. Дуруни ин чӣ хелай намедонем. Ятшо бигиред ку бибинем. И фақат розви розви мегуфт. Ҳамиқа розви ёфтаиша. Ку божи коровка? Ини. Да биниш намешакед кремош. Клубника дурунаш дорад. Не, клубника нестай. Гелосай. Гелос чай. Вишня. Намехел хай. Торти хушрӯ будай. Дурунаш креми розовый. Якта салати сезер кардам. Ҳозир да болош сухарикҳои тайёр кардагӣ мо мемонам. Баъд ай болои вай сира мепошем. Салатмон тайёр меша сезар. Мехӯрем насиб боша. Намехел хай салати мо. Ина салатҳои мо тайёр шуд. Намехел ба мо иштиҳои таом. Касе хӯрдаиста иштиҳои таом. Ина